технологияи муосир нақши худро дар тамоми бахшҳои ҳаёти инсоният устувор мегардонад. Фаротар аз ин, роҳ овардан ба навовариҳои ҷаҳони муосир сарфаи вақт, оҷилият, осонию шафофияти корро ба инсон таъмин намуда, дар тамоми самтҳо дастгоҳу таҷҳизотҳои насли нав ёрирасони асосии инсон гардидааст. низоми иқтисодии ҷаҳон низ феълан ба такя ба рушди технологияи муосиру замонавӣ такмил меёбад ва доду гирифт, тиҷорату сармоягузорӣ ҳам ба шакли электрониву ғайринақдӣ анҷом дода мешавад. яке аз меъёрҳои баҳогузорӣ ба рейтинги байналмилалии кишварҳо ҳам маҳз мавҷудияти низоми мукаммали электрониву рақамӣ гаштааст ва маҳз корбарӣ бо техникаву технологияи муосир ҳаҷми ҷалби сармоя ба давлатҳоро ҳам муайян мекунад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии тавозун аст манзури шумо. тавре ишора кардем, дар барномаи навбатӣ мо атрофи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ сухан хоҳем гуфт. ин навбат мутахассисони соҳа ҷараёни иҷрои ин фармон ва камию костагиҳои то ҳанӯз мавҷуд бударо ба мову шумо шарҳ медиҳанд. бо мо бошед. дар ҳоле ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди иқтисод ва ислоҳоти низоми молиявӣ тадбирҳои муҳимро пайи ҳам амалӣ кардан дорад, аз ин талаботу чунин низоми шаффофи корбарӣ дар канор буда наметавонем. иқдоми ба низоми ғайринақдӣ гузаронидани тамоми бахшу соҳаҳои ҳаёти мардум низ дар ҳамин доира рӯи даст гирифта шудааст. ин тасмимро коршиносон дар баробари беҳтар намудани рейтинги байналмилалии Тоҷикистон дар низоми молиявии ҷаҳон, ҳамчунин ба низоми молиявии дохили кишвар низ судовар медонанд. зеро маҳз ҷорисозии ин шеваи корбарӣ барои таъмини шаффофияти амалиётҳои молиявӣ, ғанигардонидани бюҷети давлатӣ, пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва коҳиш додани таъсири омилҳои инсонӣ заминаи мустаҳкам гузошта рушди иқтисодиёти миллиро таъмин месозад. бештар аз ин нафарони пардохткунанда низ аллакай бартариятҳои истифода аз низоми ғайринақдиро хуб эҳсос намуда истоданд, зеро ин низом талаботи аҳолиро бо пули нақд коҳиш дода, навбатпоиро дар назди банкоматҳову хазинаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ барои гирифтани пули нақд аз миён мебарад. ин раванд бошад дар навбати худ ба сарфаи вақту пешгирии хароҷоти иловагии аҳолӣ боис мегардад. имрӯз барои дар амал татбиқ намудани фармони мазкур амонатбонк як қатор чораҳои зарурӣ, як қатор масъулиятҳои бонкиро ба муштариён пешниҳод намудааст. аз ҷумла барои дар амал татбиқ намудани фармон имрӯз посттерминалҳо, кортҳои бонкӣ, инчунин барномаи мобилӣ ва барномаи интернет бонкингро рӯи кор овардааст, ки метавонад бе мамоният муштариён аз дилхоҳ шаҳру ноҳия, ҷамоат ва ҳатто ноҳияҳои дурдастарин аз ин маҳсулотҳои бонкӣ бе мамоният истифода баранд. маълумотое ки то ба мо омада расид, имрӯз дар амонатбонк зиёда аз 1520 адад посттерминалҳо дар марказҳои хизматрасонӣ ва 75 филиале ки имрӯз ба мардуми шарафманди кишвар хизмат мерасонанд мавриди истифода қарор дода шудааст. аз ҷумла 614 адад дар нуқтаҳои, яъне ки дар шабакаи барқ, 44 адад дар нуқтаҳои андоз, дар дохили бинои андоз ва 1063 адад дар марказҳои хизматрасонӣ, дар 548 маркази хизматрасонӣ ва 75 филиал мавриди истифода қарор дода шудааст. инчунин барои дастрасӣ ва ҳарчи зудтар анҷом додани амалиётҳо тавассути кортҳои бонкӣ ва дастрасии муштариён ба кортҳои бонкӣ, имрӯз аз ҷониби корхонаи бои давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк зиёда аз 489 000 кортҳои бонкиро рӯи кор овардааст, ки муштариён бо пешниҳоди шиноснома метавонанд дар муддати кӯтоҳтарин дорандаи корти бонкӣ шаванд. ва барои пур намудани суратҳисобҳои кортҳои бонкӣ имрӯз дар тамоми марказҳои хизматрасонӣ ва филиалҳое ки амонатбонк ҳамарӯза ба мардум хизмат мерасонад, барномаи фронт офис рӯи кор оварда шудааст, ки барои пур намудани суратҳисобҳои бонкӣ ва ҳамёнҳои электронӣ ҳамарӯза мавриди истифода қарор дода шудааст. ва инчунин дар терминалҳои худкоре ки дар хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳо ҷойгир карда шудааст, метавонад ҳар як муштарӣ мустақилона бе иштироки шахси дуюм худ суратҳисоби корти бонкӣ ё ин ки ҳамёни электронии худро пур намояд ва аз ҷои нишаст ҳар ҷое ки барои муштариён вай аст, қулай аст,
метавонанд пардохтҳои ғайринақдиро тавассути займабарномаи мобилӣ анҷом диҳанд, ки имрӯз истифодабарандагони займамобилии амонат мобайл, займабарномаи мобилии амонат мобайл зиёда аз 600 000 уло аллакай ташкил медиҳад, ки инам давра ба давра боз рушд ёфта истодааст ва аллакай мардум пас аз ба тавсиф расидани фармон аллакай мардум дарк карданд ва имрӯз шумораи истифодабарандагони займабарномаи мобилӣ рӯз то рӯз афзоиш ёфта истодааст. наздик ба 2 моҳ мешавад ки барои пардохти андоз хизматрасониҳои коммуналӣ, хизматрасониҳои тиббию дигар хизматрасониҳои ҳатмии давлатӣ аҳолӣ танҳо як корт ба бонк мераванд ва ё аз ҷои зисту ҷои кор бо як заминбарномаи мобилӣ чунин амалиётро дар як лаҳза сомон медиҳанд. масъулин мегӯянд, ки барои гузаштан ба ин шеваи кор аз қабл омодагӣ дида буданд, аз ҷумла ташкилотҳои қарзии молиявӣ тамоми инфрасохтори барномавию техникии заруриро барои татбиқи босамари фармони президент дар ихтиёр доранд ва тақвият бахшидани ҳамкории бо вазорату идораҳои давлатӣ ба пурра ҷорӣ гардидани пардохти ғайринақдии хизматрасониҳои давлатӣ тавассути заминабарномаҳои мобилӣ ва шабакаҳои терминалӣ боис хоҳад шуд. ба иқрори масъулин мушкилии асосие ки айни замон дар соҳа ҷой дорад, ин набудани портали ягонаи пардохти хизматрасониҳои давлатӣ ва заифии инфрасохтори зарурӣ дар вазорату идораҳои давлатӣ мебошад. аммо ин мушкилот низ бояд дар кӯтоҳтарин фурсат роҳи ҳалли худро пайдо намояд, зеро дар доираи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳодҳои дахлдор муваззаф гардиданд, ки то анҷоми соли ҷорӣ портали ягонаи хизматрасониҳои давлатиро фаъол созанд. портали ягона метавонад барои ҳам муштариён ва ҳам ташкилотҳои қарзӣ ин як имкони хубе бошад, ки тавонанд ҳама маълумотҳо ҳамгиро карда шаванд ва дар якҷоягӣ бо дигар ташкилотҳо ва муассисаҳои давлатӣ пайваст бошанд, яъне ки ҳамгиро карда шаванд ва муштариён метавонанд, ки аз ҳар гӯшаву каноре ки қарор доранд аз портали ягона ва маълумотҳое ки ба онҳо вобастагӣ дорад ва инчунин дар анҷом додани ҳисоббаробаркунӣ байни ташкилотҳои муассисаҳои давлатӣ ва бонкҳо боз ҳам метавонад, ки корро осон гардонад. то ба имрӯз мо дар корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгӯрии ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк зиёда аз 548 маркази хизматрасонӣ дар тамоми саросари кишвар кору фаъолият мекард. аз ҷумла пардохти музди маош, нафақа ва ба монанди ин дигар намуди хизматрасониро ба аҳолӣ ҳамарӯза хизматрасонӣ мекард, ки ҳамаи ҳамин амалиётҳо бо пайваст будан ба интернетро талаб мекард. ва пас аз гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ чиро тағйир дод? пештар барои анҷом додани амалиётҳои бонкӣ иштироки пули нақд лозим буд ва имрӯз пас аз гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ин аллакай қариб ки ҳамун низом аст, танҳо бе иштироки пули нақд, яъне ки ҳамун марказҳои хизматрасонӣ бо ҳамун посттерминалҳо ба мардум ҳамарӯза хизматрасонӣ карда истоданд. шояд баъзан минтақаҳо шояд ки бошад муаммо камбудиҳое, ки дастрасӣ ё ки муштариёне бошанд, ки дастрасӣ ба интернет надошта бошанд, ё ки ба смартфонҳои мобилӣ пайваст набошанд, ё ки надошта бошанд, метавонанд аз марказҳои хизматрасонии бонкӣ, ки имрӯз дар тамоми ҷамоати шаҳр ноҳияҳои дурдасттарин, ҳатто дар минтақаи кӯҳистон ҷойгир аст, метавонад аз марказҳои хизматрасонӣ ҳам корти бонкии худро пурра намуда, сурати ҳисоби корти бонкии худро пурра намояд ва инчунин амалиётҳои ғайринақдиро анҷом диҳад. сар аз моҳи январ то моҳи июли соли ҷорӣ дар кишвар амалиётҳои ғайринақдӣ бо истифода аз кортҳои пардохтии бонкӣ ва ҳамёнҳои электронӣ аз рӯи шумора 51,8% ва аз рӯи ҳаҷми амалиётҳои гузаронида шуда 81,4% афзоиш ёфтааст. дар моҳи июли соли 2022 ҳиссаи амалиётҳои ғайринақдӣ анҷом дода шуда дар маҷмӯъ ҳамагӣ 11%-ро ташкил медод ва ин нишон дод то моҳи июли соли ҷорӣ ба 17% расонда шуд. то 6 банди фоизии болоравии нишондодаҳоро коршиносон дастоварди хубу натиҷаи амалишавии тадбирҳои пайҳам медонанд. маълумотҳое ки то ба имрӯз ба мо омада расид, аз аввали мавсим то ба имрӯз зиёда аз 1,7 миллиард сомонӣ аллакай тавассути пардохтҳои ғайринақдӣ анҷом дода шуд. аз ҷумла пардохтҳои андозӣ, пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷади интиқолиёванда, пардохтҳои коммуналӣ ва ба монанди ин дигар пардохтҳои ҳатмӣ зиёда аз 1,7 миллиард сомонӣ амалиёт анҷом дода шудааст, ки зиёда аз 567 миллион сомон бар моҳи сентябр рост меояд, ки инам як нишондоди бениҳоят хуб аст ва
шаводати онро медиҳад ки аллакай муштариён давра ба давра ба низоми нави ғайринақдӣ гузашта истоданд ва аз имрӯз пардохтҳои электронӣ ва ҳамёнҳои электронӣ инчунин маҳсулотҳои бонкӣ ки пешниҳоди муштариён шудааст давра ба давра гузариш кунад. иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ки аз 22 июни соли 2023 ба имзо расид, барои рушди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар мамлакат такони ҷиддӣ бахшида истодааст. гузариш ба низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ яке аз омилҳои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ ва низоми молиявӣ мамлакат маҳсуб ёфта барои таъмини шаффофияти амалиётҳои молиявӣ, ғанӣ гардонидани буҷети давлат, пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва коҳиши таъсири омилҳои инсонӣ нақши бениҳоят муҳим дорад. аз ҷумла корхонаи воҳиди давлатии Бонки амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк тамоми тадбирҳои заруриро яъне андешида истодааст ва барои пешниҳоди хизматрасониҳои пардохтӣ тавассути телефонҳои мобилӣ заминабарномаҳо таҳия кардааст ва инчунин бо вазорату идораҳо, корхонаҳо, муассисаҳои давлатӣ дар ин самт ҳамкорӣ намуда истодаанд. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар ҳамоҳангӣ бо идораҳои дахлдор, корхона ва муассисаҳои давлатӣ филиал қабули пардохтҳои як қатор хизматрасониҳои давлатиро бо таври ғайринақдӣ, яъне тамоми амалиётҳои тавассути ғайринақдӣ анҷом дода шудааст, ки аз он ҷумла пардохтҳои гумрукӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, пардохтҳои маблағҳои қувваи барқ, оби гарм ва пардохтҳои андозӣ ба роҳ монда шудааст. аз давраи аввали гузаштан ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ҳамагӣ 54 миллиону 487 ҳазорро тавассути низоми ғайринақдӣ анҷом ёфтанд, ки шумораи амалиётҳояшон 152490 мебошад. дар моҳи август соли ҷорӣ ба 3800 нафар корти фарогир тақсим карда шуд, ки зиёда ай 22 посттерминал дар корхонаҳои давлатӣ тақсим карда шуд ва 6 посттерминали дигар дар марказ ва дар филиали бонк хизматрасонӣ намуда истодааст. дар моҳи августи ҳамин соли ҷорӣ зиёда аз 6 миллион маблағҳо ғайринақдӣ қабул карда шуданд. дар ҳамин филиал мо корти фарогир ба онҳо тақсим карда ва аз ҷониби кормандон заминабарнома зеркашӣ намуда ба вайҳо фаҳмондадиҳӣ мегузаронад. дилхоҳи мизоҷе ки ба филиал муроҷиат мекунад танҳо ба як шиноснома метавонад намои корти фарогирро дастрас намояд. ба маълумоти оморӣ барои хизматрасонии дорандагони кортҳои пардохтии бонкӣ то кунун аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар маҷмӯъ 1993 адад банкомат ва 7319 терминали электронӣ насб карда шудааст. аз ин миқдор терминалҳои электронӣ 2837 адад дар нуқтаҳои пешниҳоди пули нақд ва 4482 адад дар муассисаҳои савдои хизматрасонӣ насб карда шуданд, ки ин нишондиҳандаҳо нисбат ба ҳамин санаи соли 2022 мутаносибан 43.2% ва 18.3% зиёд аст. инчунин дар ин давра QR рамзҳои дар муассисаҳои савдои хизматрасонӣ насб карда шуда ба 20326 адад баробар шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 33% зиёд мебошад. яъне ҷорисозии низоми пардохти ғайринақдиро на танҳо барои пардохтҳои ҳатмии давлатӣ, балки хариду фурӯши молу коло ва доду гирифтҳои тиҷоратӣ коршиносон манфиат оварду судманд медонанд. аз ин рӯ фароҳамсозии инфрасохтори зарурӣ дар тамоми бахшҳое ки ба доду гирифт, тиҷорат, хариди молу маҳсулот машғуланд бо маром идома дорад. маҳсулоти дигари бонкӣ ки имрӯз барои шахсони ҳуқуқӣ, яъне барои вазорати идораҳои марбута пешниҳод шудааст, интернет бонкинг ки аллакай истифодабарандаи он зиёда аз 6725 ададро ташкил медиҳад, ки ҳамарӯза метавонанд мустақилона пардохтҳои музди маош, пардохтҳои андозӣ ва инчунин пардохтҳои иҷтимоиро аз ҷои нишаст коргоҳ ва ҳар ҷое ки барои муштариён қулай аст анҷом диҳанд.
филиали 77 дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 321 000 нафарот ба аҳолии хизматрасонӣ менамояд, ки аз ин 3800 кортҳои фарогир тақсим шудааст. ва муассисаҳои корхонаҳои давлатӣ бошад, ба донишкадаву донишгоҳ хизматрасонӣ менамояд ва бонкҳои тиббию марказҳои саломатию хизматрасонӣ менамояд. айни ҳол дар филиали 77 22 адад посттерминалҳо насб гардиданд ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ намуда истоданд. айни ҳол дар филиали мазкур 6 адад посттерминалҳо насб гардиданд ва 22 адад посттерминалҳои дигар дар муассисаҳо корхонаҳо насб карда шуда ва хизматрасонӣ намуда истоданд. боварии мардум мизоҷон бисёр ба амин ҳисоббарокунии ғайринақдӣ бисёр вайшудагӣ, боварӣ кардагӣ ва амин бисёр қулай аст. Дигар саргардон намешаванд мизоҷон ки амин омада бар маркази хизматрасонӣ тариқи метавонанд ки тариқи барномаи замонӣ барномаи амонат мобайл ки дорем аз ҳамон дилхоҳ ҷой ҳамон хизматрасонии давлатиро пардохт намоянд тариқи электронӣ. ғайр аз пардохтҳои камдалӣ метавонанд ки интиқол кунанд ай корт ба корт аз интиқоли дохилии кишвар аз корти миллӣ ба корти миллӣ метавонанд бар хориҷи кишвар интиқол кунанд. ҳамин ваюра дорад. мизоҷ метавонад дилхоҳ ҳамон терминалҳои худкоре ки насб шудагиянд дар шаҳри Душанбе метавонанд пур кунанд. марказҳои хизматрасонӣ дилхоҳ маркази хизматрасонӣ муроҷиат кунанд, метавонанд ки тавозуни корти худро пур намоянд. давра ба давра бо ташкилоту муассисаҳо вазорати идораҳои дахлдор дар якҷоягӣ бо амонатбонк корбарӣ рафта истодааст. давра ба давра ва шаҳрномаҳо пайваста бо вазорати идораҳо баста шуда истодааст ва тамоми шароит барои муштариён муҳайё шудааст. инчунин барномаи интернет-бонкинг барои шахсони ҳуқуқӣ муайян шудааст, ки истифодабарандагони онҳо зиёда аз 672 000 аллакай истифодабарандаи интернет-бонкинг мебошанд, ки пайваста амалиётҳои ғайринақдиро аз коргоҳ ҷои нишаст метавонанд мустақилона пардохти музди маош, инчунин пардохтҳои иҷтимоӣ ва пардохтҳои андозиро анҷом диҳанд. ҷараёни думоҳаи татбиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ нишон медиҳад, ки воқеан ҳам ин таҳаввулоти техникии молиявӣ ба зиндагии ҳаррӯзаи мо хеле босуръат ворид мешавад. тавре мегӯянд муҳим оғози кор аст ва камбудию норасоиҳо худ ба худ бартараф мешаванд. мо низ итминон дорем, ки чунин мешавад ва мардуми шарифи Тоҷикистон дар ҳамдастии комил барои татбиқ шудани боз як ҳадафи наҷиби ҳукумати кишвар саҳми муносиб мегузоранд. барномаи навбатии тавозун буд. манзури шумо. то дидорҳои баъдӣ сеҳатманду пирӯз бошед.